Дар Подмосква дар компания И чой яхш мерезе? Чой яхш мерезе? Бародаро? Зиёда аз 40 нафар одам дар кор. Рафта ҳамаи сушан аз чоч мекунем меравам. Ассалому алайкум, дӯстони азиз, Худованд нигаҳбони ҳар як қадами шумо бошад. Аввалаш Парвардигор ва шумо ҳастед, ки чӣ қадар мардуми ниёзманда кӯмак мекунед, дӯстони меҳрубон. Имрӯз бегоҳи иди Рамазон аст. Идотон муборак. Парвардигор дар ин кулли моҳе ки гузарондем, мо чӣ гуноҳе доштем, умедворем аз Парвардигор, ки Худоё гуноҳҳои моро афв созаву моро ҳар чи ҳаст ба хотири Худо бахшидем. Ту касе моро мебинӣ, ба хотири Алло бубахше, ки банда бехато намешавад. Дӯстон, қарор дорем дар Подмосква дар компания Бефреш. Шумо фақат кор, кор, кор мегуфтед. Ана ки кор ёфтум барои 100 нафар бародарову хоҳаро, яъне барои занҳорам ҳаст, барои мардҳора. Фақат як хоҳиш мекунам, и акамона қатишро суҳбат мекунам, ҷои корро нишон медиҳем. Илтимос, ба диққат гӯш кунед, гӯш нокарда занг назанед. Нихедо занг, ака, кор буда, ку нақл ку, мо ҳамҷа нақл менем. Шумо фақат биёй, занг занед, кор меоё намеоё, тамом. Условиёро баъзеҳошо мефаҳманд, иншоалло. Ассалому алайкум, Туғоиҷон. И ака Сабурҷонумон, ман қатъи 2012 буд, 14 буд, дар ҳамин компания кор мекардем. Ростиш, баъд корам шабона рӯзавон буд. Масъалаи кор ина, акам занг зад, барои модарону падарон 100 нафар коргар дар корай. Ҳамин камтар условиёи кора бугӯ, ҳамин се ҳастай, баъд ман иншоалло нишон метиҳем бо ба тарзи деҳқонӣ, ман обуначиён мефаҳмам. Ассалому алайкум, бародаро, хоҳаро, апо. Корхонаи мо аз соли 2012 то ҳамин рӯз кор кардааст бе ягон фанду фреб, мақсад ки сума метия. Корхонаи мо 1700 рубл сменаш, сменаи корӣ, ҳар як 2 соат пас 10 минут перекур дора. Документ, мақсад ки важный нест, патент дошта бошӣ, агар оформить кунем дар компания, 5000 барои патент метиҳам. Мақсад ки ҳар рӯзи 10-уми число зарплата, 25-ум аванс метиҳам. Мақсад, баъд ҷои хоб меёбем барои шумо, сумуш айсоби хитона, обед, мақсад, хӯрокатонам айсоби хитон мешавад. Мақсад ки ҳозир мебигем, ки боз нофаҳмоӣ нашавад, агар бобоҷон, агар коргар боша, мақсад, кор кунад, хайр, поддержкаш мекунем, кор мекунам. Хуб, масъала ҳами кор нигаҳ кунед, дӯстони меҳрубон. Коргара шумо мегирӣ, яъне ки 1700 дар моҳош, агар бе выходной кор кунӣ, 51 000 мешавад. Хай, баъзеш як выходной мегиранд дар моҳ. 1700 рубл, 1700 рубл смена. Мо се выходной, ҳисоби компания иҷозат дора ҳар як одам ки выходной кунад, мо метиҳем, се выходной метиҳем. Се выходной ки кард, мақсад, 51-та намегирад, 47-та мегирад, 46-та мегирад, мақсад. Нигаҳ кунед, дӯстони меҳрубон, мақсади акае ки шумо кор кунед, як рӯз биро, як рӯз набиро, итари нест. Вақте ки омадӣ, кора сар карди, дар як моҳ ҳақ дорӣ се выходной бигирӣ. Касали серьёз нашид ё ки падар модар, Худованд амршо дуруст кунад, гузашташ, ягон хештавор ҳо, дар ин ҳолатҳо мефаҳманд шуморо. Яъне ки дар моҳш ду бор ойлика, як бор аванс, як бор ойлик. Ҳамин хеле, 25-уми числа аванс метем, 10-уми числа зарплата. Зарплата пурара метиҳанд. Баъде бародаро ҳастанд, меянд, камака кор менав, ба корпартоӣ мекунанд, ака, кор набиёр, баъд одамбиёрӣ менанд, ба угрожать сар мешавад. Ҳамаро дар назар. Баъзе одамо ҳастанд, дар истеъмоли кор карда. Ҳаст бо варианте ки мисол медроя, барои ки ҳамин кор мувофиқи ҳамин одам бошад, дар подработка менависем. Подработка мо 1700 ҳисоб намекунем, 1500 сум ҳисоб мекунем, ҳар ҳафта 10 500. Мақсад, сари ҳафта агар як ҳафта ки кор кард, ки кор гуфт ки маъқул нест, 10 500-ша гирифт, рафт, ягон Мақсад аз ин як не, барое ки биёям, кор маъқул шу мешава, намешава, 10 рӯз метавона биёя, кор куна, ҳаррӯза. Як ҳафта, як ҳафта кор куна, чичен як ҳафта агар ки кор маъқулаш нашид, мо метавонем ки пули ҳамон мардака битиҳем, 10 000. 1700-и не, ҳазору кадмед ки подработка барои санҷиш, ки оё кор маъқул мешава, оё зур мераса, намераса, 1500-и нумта менависанд. Агар ки 10 рӯз баъд ё ҳафта, 7 рӯз баъд ки маъқул чид, шуморо официально кор мегиранд, ҳар як кадоми шуморо пропуск метиҳанд, яъне ки ному фамилията, зарплатата, баъд иншоалло 1700-и. Нигаҳ кунед, ин вариантҳоро на ҳар компания, на ҳар ширкат метиҳад. Хуб, ака Сабурҷон, умедворам, ки иншоалло бо дар уси гав мезанам, кора нишонту метиҳем. Илтимос, ба диққат гӯш кунед. Ҳар як чиза мегӯм, Аллоҳ шоҳид, ҳамин Рамазон мо ким гиҷо барои шумо омадем. Шуморо ҳаракат кунед, ҳам видеоро дастгирӣ кунед, то ҳам модарону падарону бародар бо наге и оила пастай баландай хеле не ҳастам. Бачаи ман ҳатто як бачаро гуфтам, ки рӯзи кориш 1500 сум биёд, ҳамин метро бе документ, ҳамун листочек дар ки кор мена. Ин ки алҳамдулилла бародар кор кардааст дар ҳамин проспект Мир. Акай Бобоҷон, гап дар ине ки мо ҳар зимистон мақсад то 400-500 нафар одам меяд, кор мекунанд. Мақсад гармӣ ки медроя, ҳастанд одамое ки ба умеди стройка ба суми калон мешаванд, мераванд дар стройка, ҳози кидать мекунанд, сум наметиҳанд. Компания мо, худоро шукр, аз соли 2012 то ҳозира ягон шахсията фреб надодааст, суми ҳар як одама метиҳад вовремя. Мераванд, кидать мехӯранд, бо мегарданд, бо меоянд ҳамиҷо. Мақсад ҳастанд, зимистон бисёр мешаванд, а гармӣ ки мешавад, баъд траншейковӣ мераванд, мақсад ягон стройка мераванд. Барои ҳамин ҳастанд одамое ки вай доранд, эҳтиёҷ доранд ба ҳамин кор, ҳастай дар Албатта ҳаст. Панҷ одам, шаш одам хобай. Хайна акай Бобоҷон омад, худоро шукр, ки мақсад ба навор гирифт, бихезем, биёем. Мақсад якай Бобоҷон аст, аз соли 2012, хатоӣ накунам, аз ҳамин соло мешиносам, хай дамо кор кор кардагим. Як дурӯғ нагум, 4 моҳ ман дар ҳаминҷа кор карда будам, дар ҳаминҷа беҳад. Хулоса, аз ин дӯстони азиз, ба диққат гӯш кунед, ба диққат тамошо кунед ва модарону падароне ки бекор ҳастед, барои занҳо кор мегуфтед, ман нишон метим ҳозир занҳо чӣ кор мекунанд. Бибинед, чишмбандӣ нест, ҳамин реально ман деҳқонӣ ҳама вақт видео мекунам. Тамошо кунед, чӣ хел аст, чӣ хел кор кардастанд модаро, чанд қафо мегиранд. Агар касеш ки имконияти гапзанӣ боша, баъзеш изо мекашад, иншоалло боз саволу ҷавоб метем, то ки шумо реально бибинед. Ҳар чи ҳаракат аст, ба хотири Худо аст, ба хотири мардуми мусалмон ва миллати тоҷик аст. Тамошо. Дӯстони азиз, бибинед ки ман полный нишон метим. Баъди бо акай Сабурӣ гап мезанам, ки калони ҳамин ширкат, ки моро файрод кард, сумка пункаи мо ҳамаш деҳқониян. Ман нишон метим, бигем чӣ хел кор карда истодиям, бо имконият боша модарону падарону савол медиҳем, яъне чӣ хел кор рафта истодай. Яъне ҷое ҳаста ки барои тамоми мардуми мусалмон, хусусан мардуми Тоҷикистону ва Ӯзбекистон ҳаминҷа кор ҳаст. Бародаро кор карда, инҷа куркҳое ки пӯшондагианд камтар салқин аст, ба ҳамон хотир, яъне ҷое ки агар гарм бошад, ин худаш ҷазир мешавад. Ба ҳамон хотир шумо бидунед ки бояд чикор кунем, либос пӯшем. Ина иҷа сердери ҷудо карда. Салом алейкум. На бародарон, чӣ қадар ки мебинем, апо хоҳарон, апои хоҳарони мо кор карда ҳамиҷа. Мақсад ки ягон мушкиле надорад кори мо. Мақсад ҳамин коробкаро агар ҳисоб кунем, 5 кило, 5 кило вазн дорад. Мақсад ҳамина мебинад, ягон ҷои сиёҳӣ, ягон точка дошта боша, ҳамина мегирӣ, тамом, ҳамин кора, ягон кори мушкиле нест. Мақсад бо агар Бобоҷон гап занад, шумо бо гап занад. Масъалаи модароро ман гуфта истодам. Ин ҳамин модар, мисол мегем, чӣ? Салом алейкум, модарҷон, чанд қаш кор кардастед? Як сол зиёд шида. Маош дар время ҳама сари маҳал мегиред? Кор қина, чӣ хел аст? Акоз ҳаме чӣ кор карда истоди? Ҳамия ҳамия тоза мекунӣ, ғаждоша бераҳа мекунӣ, тозаоша дар кило мекунӣ, метӣ. Нигаҳ кунӣ, ҳамин модаро коробкаи вазнин ҳуж намекунанд. Инҷа бародаро бисёр нишон медиҳем, яъне ки модаро қатор месан, бисёр мегем, хелеш меёранд, баъди бо сердере меёранд, бо пиёз меёранд, ё картошка меёранд, ё себ меёранд, перебор мекунанд. Ин кори модаро ҳамин асос. Ман деҳқонӣ бо як бор ки худам нишон медиҳем. Боз мо мерем ҷои бачаҳоро бибинем, тарафи модаро нишон дим. Ҳама ҳамин модаро ҳамҷа кор карда истодиянд, як солу 6 моҳ, 5 моҳ, 2 моҳ, ҳар. Якним сол шуда ҳамҷа кор кардем. Ойлук, ойлук ҳамҷа, яъне ки мо чизе ки дар Ютуб мепартоем, барои модарон ҳастанд. Яъне модарон ҳамҷа бекор бисёра, яъне сомневаться нашаванд. Яъне ки ҳамун чизе ки моро гуфтанд, ки ҳар 2 соат баъд 10 минут выходной, э чи, перерыв, 40 ё 50 минут обед. Масъалаи квартиротон ҷон, квартиротон метие, яъне ки хитон метие, агар касе ҳаст, якам ёва, правильно? Яъне ки ҳамаи модарои кор кардастан розӣ ҳастанд. Как инҷа баъзеш ки чӣ мегӯям, меоянд, мераванд, чия? Яке кафтархона мегӯяд. Ё ҳаст одамо кафтаро меоянд. Не, чи тарш мекунад ҳар рӯза. Подработка ҳастанд, меоянд мераванд, ёрдам мекунанд. Постоянный одам ҳаст. Дӯстони азиз, инҷа ҷои модарон ҳастанд. Хай бо ман айдурдуро съёмкаш мекунам. Боз бо мерем ҷои бачаҳо. Яъне ки чӣ кор мекунанд, чӣ кор мақсад розигию норозигиашон ҳамаашро бибинед. Ҳар як чиз ба хотири шумо карда. Дар замон бародаро чӣ хеле ки мебинед, мақсад ина бародарои тоҷикои мо ҳамҷа кор кардаанд. Ина саволшон мекунем, мақсад бигӯянд ки ҳамин кори ҳамҷа чӣ хеле. Бародар, чанд кас кор мекунед? 8 моҳ мешуд. Дар ҳамин 8 моҳ ягон кас сумта фиреб кардааст ё ки надодааст? Зарплата чанд сум мегиред? Бевыходной 50-51 ҳазор. Бевыходной дар 3 рӯзи корӣ. Смена корӣ значит 1700 рубл. Ҳамин кор ягон мушкилие дора, ягон қимие дора ба шумо? Ягон мушкиле нест. Сари вақт улукка мегиред. Кайна? Салом, тағоҷон, шумо чанд кас кор кардед? 11 моҳ. Тағо 11 моҳ. Мақсад кор қимия чӣ хела? Не, кор сабук аст. Дар 11 моҳ кори мо зарплатамонро мегирем. Ягон танқисӣ надорем, кор карда рафтаем. Чанд нафар кор кардед? Айҷа бисёр одамо кор кардем, намедонем чанд кас. Ду смена, ду смена шабу рӯз кор кардем. Ман дӯстони азиз, гап не, ҷои бародарам, ман модароя пурсидам, бо омадам, тоқи ман мега тоқи тароз, и тоқи шилик, и тара, и тара фарқ надорад. Нигаҳ кунед дӯстон, ба хотири худо ина бародароам кор кардастанд, инҷа фанди фиреб надорад. Омади подработка карди 10 рӯз ё 7 рӯз, маъқул ши, дарши кор мекунӣ, маъқул наши мега акаҷон ассалому алайкум, суми коркарии чанд рӯзаам бурун бура. Вақте ки оформить кардӣ, акай ки Сабурҷон, вақте ки оформить мена, як моҳ мешавад ки баъд як кори хуб меёбад, чӣ кор мекунад? Мақсад вақте оформление мекунам, бояд пешакӣ биёяд да ман заявление бинависам, ман заявлениеша қабул кунам. Вақте ки ман заявлениеша қабул кардам, 2 ҳафта бояд отработка кунам. Ҳамин аз сразу бигем ки оформление 2 ҳафта ҳамин отработка мекунам, бо течение 2 ҳафта ҳамаи сумша расчётш мекунем, меравам мақсад. Яке дӯстони меҳрубон, вақте ки дар кор менӣ 51 ҳазор оила, яке ягон ҷо меравӣ ки мегӯяд 100 ҳазорӣ медиҳӣ, бача бихе биё. Ё мегӯяд кас Сабурҷон, ман кори бисёртар ёфтам. Дурӯғ намегӯ ки амал касалши, хоҳем касали, бояд сурӯ наитори аст. Бале, бале. Мегӯ ки ман ҳамин бояд бурам. Мегӯяд отработка 15 рӯз, бихе шумо ки 15 рӯза та метиҳад. Расчёт мекунад, дар ҷои шумо одам меорад, шуморо ҷавоб медиҳад иншоалло. Хуб, ман полностью шумо метим склада деҳқонӣ полный тамошо кунем бачаҳо, ҳамаш ба хотири худо, ба хотири шумо аст. Тамом акай Сабурҷон, кори шумо тамом. Бародаро, чӣ хеле ки мебинем, ҳамин Израил мебиёяд, ҳамин редиска, ҳамин мақсад ки камтар дар дарунаш нешак дорад. Мо ҳамина барои перефасовать кардан ҳамин мекунем, мақсад барои перефасовка кардан дар контейнерҳо пур мекунем. Масалан, бобоҷон, чӣ хеле ки мебинем, ҳамин барои перефасовка кардан кори вазмини ҳамина ки ҳамина кандан дар кор, ин ҳамин хел кор дорад, ягон кори мушкиле надорад. Мақсад ин ҳамин хел мекунӣ, тамом. Редиска тоза мешавад. Ҳамина дар лини бояд бай кунем, ина чӣ хеле ки мебинем, ҳамин лини мо мақсад ҳамин хел занако кор дарастанд, ҳамин хел бай мекунанд, занако мардако кор мекунанд, ҳамин мешакошона мекунанд, ҳамин хел кори вазмини дорад, ягон кори мушкиле надорад ягон мақсад. Яъне ки ҳамие ки авҷа тоза мекунад, иҷа мереза, тозаш мереза, туғри? Ҳамҷа мебиём ки тоза мешавад, мо ҳамина тоза мекунем ки ягон бенешак биёяд, ҳамин нешакошона мекунад, тамом. Ин ҳамин хел, ҳамин хел бояд тозаш кунад, ҳамин хел кора ягон мушкиле дар иҷа нест, надорад. Нигоҳ кунед дӯстони азиз, ин ҳамин модарое ки ҳам мебинед, бародаро, зиёда аз 40 нафар одам дар кор аст. Мегӯем ки аз ин тараф 13 кас, аз ин тараф 13 кас, 26 кас. Шабона, рӯзона 40 то 45 одам дар ҳамин аппарат дар кор аст, постоянно. Постоянно. Даи фақат ҳам як редиска дар аппарат мешава, ки ёдсега мешава? Дар ин редиска мешава, апелсин мешава, мандарин мешава. Ҳамин хел линия аст, ҳамин хел меояд. Ягу сиё, ягу вай. Аввал тозаш мекунӣ, бо фасовать мекунӣ, бо дар продажа метиянаш. Хуб. Ман дӯстони азиз, нигоҳ кунед ки ҳаминҷа модарое ҳастанд, ҳамашон алҳамдулиллоҳ. Модаро ба диққат тамошо кунед, яъне шахсҳо, хоҳаро, модарое ки бекоранд, Ҳамё чикор мекунам? Ҷулида содиян. Ина ҷаи бародар мерезаш. Як. Инам кори қини қин ҳамин ака карай содай. Ба ҳам дистакш телаш меям. Корот қини қин аё? Модарҷон чанд қаш кор кардӣ? Нафаҳмидам. 2 сол шида ҳамин ширкат кор кардастудӣ. Маоштона дар вақт чӣ метиҳанд? Ойлук мегиред? Вақташ. Как положено, да? Обед чанд соата? 50-40 минут. Ман 2012-13 иҷа кор карагӣ. Ҳозир чӣ хел аст? 50 минут обед. Каждый 2 соат перерыв 10 минут. Яъне шумо аз ҳамин коре ки ҳамҷа модаро хоҳаро розӣ ҳастед? А куркаҳо барои чӣ пӯшондагиян ҳамаи мардум? Аз ҳисоби салқин будан? Камтар салқин аст, дӯстони азиз. Яъне мо реально нишон медиҳем. Чанд қаш кор мекунӣ ака? Як сол кор мекунӣ? Фақат ҳамин редиска тела мекунӣ? Худо ҳифзтон кунад. Гоҳ-гоҳ шӯхӣ ҳам кардан дар кор. Ҳозир бо дальше тамошо кунед. Бародаро, дидем готовый продукция, чихеле ки дар линии дидем, мақсад перебор шид. Ҳамихе аппарат фасовка мекунад, намихе апашка мақсад стикер мечаспонад, ин бародар дар коробка метапа, ҳамихе кора. Я, иҷо мереза редискара? А, уҷа рехтаст, да? Ай бункер мереза, онҷа. Бале, бале, фасоват мекунад, ҳами як наклейка ҳам гирифт, часпон, гирифт, часпон. Модарам стикер мечаспонад, наклейка дар танаи ҳама мечаспонад, халос. Ина дӯстони азиз, бибинед ки модаро 2 соли, 3 соли мақсад ман худман хусусан дар ин ширкат 4-5 моҳ кор кардагим пеш. Мақсад ки нишон медиҳем ки чӣ хел ҳамин дар аппарат мереза, мақсад вай мекунад, фасовка мекунад. Ин ҳам хел ҳамон кандаги обработка кардаги мардум кунад чӣ хел. Яъне ки ҷидо кардаги тоза ҳанӯз, ё? Дар ин бункер мереза, ягон кори мушкил нест, ҳам хел фасоват мекунад. Яъне дар бункер ҷа мереза, аиҷа рост ба уҷара меравад, туғри? Бибинед дӯстони азиз ки чӣ хел ҳамин хел аппаратҳо рафтаистанд. Алҳамдулилло ки бародарои тоҷики мо чунин ширкатҳо доранд. Бахшиш ки худованд айқа бисёр кунад. Кор кардагиаст, опыти хуб дора. Мо муомилаи хуб мекунем, мақсад ки бо мебинем ки агар коргари хуб бошад, я вакансия ҳаст, бо мисол ягон кори хубтар корша мебинем, 1 моҳ 2 моҳ ки кор кард, одами фурӯти ки боша, одами мулоим боша, бо ягон кори хубша мекунем. Иншаалло. Мақсад ҷа ҳаст вакансиё бисёр. Тарзи фасовка ина ҳамчунин рост карда ва ба савдо равон карда мешаванд. Хуш боз. И сердерера дар иҷа мемонӣ ва авҷа ҷудош мекунанд, чӣ корш мекунанд? Перебор мекунанд, анҷом фасовка мекунанд. Авҷа тоза мекунанд, фасовка менаметиянад, а? Иҷа тоза мекунанд, а? Авҷа фасоват мекунанд. Шумо чанд қаш кор кардед иҷа? Не, шумо чанд сол чӣ кор кардед? Сколько уже вы здесь работаете? 1,5 сол. Узбек, тоҷик? Понятно. Узбек, тоҷик медонӣ. Масъалаи зарплата ягон мушкил нест, фанди фиреб нест, вовремя оплачивает, да? Ҳамаш вовремя метиҳанд, а? Хуб, ин ҷои сердерӣ аст, дӯстони азиз. Яъне ки модар хоҳаро ина кор вазмин нест, он аге кор наёфтем. Ман аяла хел деҳқонӣ нишон тиём. Аю тараф равон. Дӯстони азиз, ҳамин хел тоза мекунанд. Тоҷики узбек апа? Узбек? Работа не тяжелая? Нормально? Зарплата вовремя платит? Вместе сколько получаете? Нет, вместе сколько раз получаете? Да, да. Аванс еще и зарплата, да? Начальство хорошее, не обижает? Просто мы здесь реклама делаем, чтобы еще девушки и мужчины здесь пришли на работу. Работа хорошая. Не тяжелая, да? Для женщины нормально. Только надо чуть-чуть тепло одевать, да, куртки? Дай Аллах вам здоровья, сабр. Хуб, бародарои азиз, бо ман мерам дигар ҷо. Инаи бачака бо даҷа қапидем. Ин фақат ҷо корш тенҷда. Ҳама хеш товари начальникҳо набоши ё? Иқа кори осуна метиҳанд. Ай нигоҳ кида. Бора дам сердау сердерам ҳам чӣ буд? Редиска ҳами тамини фақат. Худованд қувватия. Инҷа фасовка мекунад. Ин бародари азиз, ина иҷа ки меояд, ин бародар ки мондуш. Ай ҳама кори хинда ҳами хида да акаҷон. Инам та меояд иҷа. Ин дӯстони меҳрубон. Иҷа фасават мешавад. Иҷа меояд, ина ин модар мегирад. Фақат наклейка мезанад. Модарҷон кор қин нестай? Худованд сабртон тия. Раҳмат ки ҳамин хел шердил ҳасте, кор мекунӣ, а як ҷо наметалбӣ, намехӯрӣ. Алҳамдулилло ки меҳнати овла кафи дасти ҳалоли худтон мехӯрӣ. Худованд қувватон тия. Бо мо дальше съёмка кунем. Чӣ кор менӣ даиҷа ту? Мечаспонӣ? Часпон, часпон. Часпон. Тамом кардӣ? Бародарон, ин бачак аввал наклейкаро мечаспонад, баъд бо чӣ мепечонад? Скотч қатӣ мепечонад, кара мегира мебараша. Бародаро, кор қин нест. Инами коробка зури зурш 7 кило, 8 кило, инаи ёш майдакан, 1 кило, 1.5 кило мебароянд. Кор қин нест иншоалло. Ҳар кадоме дар ҳамин фасовкаҳо кор карде, уже медоне. Мошини хеле мебарашон. Яъне корхона хеле калон аст дӯстон. Мо ҳозир кам-кам ҳаракат мекунем бо ҷои модаро брам ку кадувай, лаблабувай. Салом алейкум. Хуб акаҷон, тенҷе насима накун. Хуб аст, тенҷе назе. И чиай? Капуст? Чанд қаш кор? Хуб акаҷон назе. Чанд қаш кор кардӣ? Як сол мешавад. Маоштон хушрӯ метиҳад во время? И чой яхш мерезӣ? Чой яхш мерезӣ? Магазин қабул намекунад. Яъне ки бояд хунукак беста, а? Чанд намуди меваги дар ҳамин даруни базаи шумо, ай? Чанд намуди меваги медроя, меброя? Ба ғайри банан ҳама чиз медроя, меброя. Бибинед дӯстон, бачаҳо ёшам кор карданд. Ҳа? Я переборш мекунӣ? Фасовкаш мекунанд? И переборш мекунанд, яшкиш мекунанд, роиш мекунанд дар савдо. Чанд қаш кор мекунӣ? 1.5 сол кор мекунӣ. Кор қин нестай? Маошта вовремя мегирӣ? Не, дӯстони азиз, баъзе бародарое ҳастанд ки ман имконият дар экран нишон додан надорам. Модаро ҳастанд ки хай иҷозат надоданд, баъзе модаро ҳастанд ки иҷозат доданд. Хулоса ҳар кас ай. Не тараф мерем, тарафи лимону гап чабинеҷа бачаҳо бо кор карда истодиянд ва корҳои вазмин. Бикрис. Барои бегари мардума метиҳам. И чие? Ман гурӯшкорам. Яъне ки ҳар бепул ҳар як коргара метиҳанд? Бо ваёш наям бабга ба мора битиё. Мега ҳар бегаи бачаҳора метиҳанд. Даи. Мо не то что даи, мо хайр мекунем. Алҳамдулиллоҳ. Худоро шукр ки мо дар як моҳ пас ҳамин хеле 10 тон 20 тон бора мегирем, хайр мекунем. Машааллоҳ. Склади мо хеле соза дар ин бора. Мақсад дар бора. Беҳтарин, беҳтарин. Худованд хайртон қабул кунад. На бача. Бача дар кара кор мекунад. Ин дӯстони азиз, тамоми намуди мевагӣ ҳастак ба ғайри банан. Тамом бачаҳо кор кардастанд, ҳар намуд кора дӯстон. Салом алейкум. Инҷа ҷазирош, инҷа тозаҳош, ҳар мевагӣ худтон медонед дӯстон. Инҷа себ. Хулоса ки ҳама ҳами шапошапо нишонтиҳӣ барои шумо ки то ки бовар кунед ки ҳама дар ҳақиқатан ҳаминҷа чи аст, кор аст. Инҷа карточка ҷидо дорам бачаҳо. Ина як ба кара мегирам мебарас. Хуб дӯстон, гарчанде видео дроз омад, аммо барои шумо буд, яъне ки дурусттар бифаҳмонем, яқинан бифаҳмонем. Сози тенҷи нази саломати хуб аст. Яъне полностью кор чӣ хел меравад, чӣ хел вазмин аст, сабук аст. Хулоса аз ин ки ҷа раисорам ҳастанд, яъне ки шаб кор мекунанд, рӯзона меян бо иҷа тамошо мекунанд. Так чӣ бигӯм, ҳар чи ҳаст ба хотири Худо буд, ба хотири шумо буд. Рақамҳо дар рӯи экран, биёед кор кунед, иншоалло дар хизмати шумо ҳастем. Салом алейкум. Хуб дӯстони азиз, мо чизе ки тунистем съёмка кардем, нишон додем. Ака Сабурӣ иншоалло ба телефони мардум ҷавоб дед. Та ин номро ҳам WhatsApp доре? Дар ду номер WhatsApp дорум, прямой кор мекунам, имо дорум, мақсад Viber дорем. Иншоалло ки ба контакт мекунем. Иншоалло дӯстони азиз, кадме дар кор дорем, бародарон, модарони меҳрубон, илтимос ба ҳамин рақамҳо занг бизанед. Агар ҷавоб нагӯ, серамно звонок бисёр мешавад, дар SMS нависед, ман дар кор ҳамаша WhatsApp да бинависанд, ҳама хубтар WhatsApp да бинависанд. 8 926 656 02 02. Иншоалло. 8 925 431 35 38 WhatsApp Та бо менависем инҷа. Худо нигаҳдор. Салом алейкум. Биёед насоиби ҷои кор шед. Ассалом.